Ассалому алейкум бародарҷоно. Мана бибинед чихер дар Англия, дар Лондон, дар наздикии Биг Бен. Мана ҳамин гуна байсикло, великое ки мардум бо почошона мекунад. Мана мана ҳамин гуна велико дар Англия, яъне ки дар Лондон, дар наздикии Биг Бен. Ва ин гуна шояд барои дастура машқ додан бошад, яъне ки барои дастура ба қувват кардан бошад, шояд ин гуна байсикло.